аксия то 1 июн. Телефоне ки дар соли 2024-2025 тавонист як телефони популяр шавад. Аввали хубии телефон дар чия ки телефон IP68 дар шита об дора ки дар дохили об бемалол телефон кор мекунад ва дида мебароем. Телефони Samsung Galaxy A55 дар магазини Realphone аксияни иқдом рафтесай. Samsung Galaxy A55 телефон 50 мегапиксел камера, 32 мегапиксел фронтальная камера, экрани телефон бошад 120 Гц супер AMOLED кор мекунад ва IP68 защита об дорад. Телефон корпус полностью металлический мешавад, пушти шиша, 3 камера, 1 спичка мешавад ки ҷои зарядтакаш Type-C ва батарейкаш 5000 мАч мешавад. Агар ба шумо хеле телефон дар кор шуда боша, пас медонед ки дар куҷо муроҷиат кунед ва телефона тест мекунем, мебинем ки дар об кор мекуна ё ки намекуна. Пештар мебиёем, ман бинед телефон 100% кор кардесад. И тарзи кор кунии телефон агар пухтон бинед, чихе плавн экран 120 Гц кор мекунад. Телефон экранаш плавн экран кор мекунад ва камера телефона бинед ки чихе мисол кач свен телефон чомка мекунад. Ман ахтон бинед ва дар комментария баҳо диҳед ки телефон ба нархи худаш меарза ё ки намеарза. Ибд селфи камераш. ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим об дар меандозем. Мана опа ба фикрам ки ҳеч намешавад. Не ҳеч намешавад. Хоб аз дохили об мегирем. Як бор дигар. Любой телефон аз дохили об кор мекунад. Вақте ки дар об мегирем, як бор ҳамин хел тоза карда, қоқ карда мебароем ки чтобы ки агар металлический боша занг назанад. Ман ахтом бинем ки телефон чихел 100% ранги пештараш кор кардесай, метавонем ки мисол истифода кунен. Мана 100% телефон кор кардесай. дар дохили комплект телефон чӣ мешавад? Ман шумо дигар мезанам. дар дохили комплект телефон кабели Type-C ба Type-C ва як та скрипка барои сим-карта баровардан дорад. Тамом. Блок питания, кабел, чихолша ва блок питания, стекло, чихолша метавонед ки ай магазини Realphone бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Телефон памяти 8/128 омадагӣ ва памяти 12/256 омадагӣ ки нархи 8/128 метавонед ки ба нархи 5400 рубл ай магазини Realphone харидорӣ кунед. памяти 12/256 боша 3900 рубл. ба ҳамин нарх метавонед ки харидорӣ кунед. Доставка ба тамоми шаҳри областҳои Россия, Тоҷикистон, ҳама шаҳри Нодиош, дуруни Москва то пеш метрора доставка дорем. Доставка если что 600 рубл сар мешавад. рақамҳо дар болои экран шумо метавонед ки занг занед, муроҷиат кунед ва заказ кунед.